салом алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. ҳозир мехоҳам барои шумо намхе сангои тетера нишон диҳам, плюс минуса 180 сомонӣ. ами чизое ки ҳозир нишон медиҳам, каддо меша ки гиред 180 сомон. Оптамда бо арзон мешава. Иҷада ҳам санги хамелёнай, ҳам сваровскай, ҳамаш як нарх распродажаштагай 180 сомон донада. Инаиш бо хамелёнай санги хеле ростак. Ира бинед чихе гулои хушрӯ, ишаиш хушрӯа, ишаиш ҳамаш новинкаян. Иҷада инчунин дар дурунуш ваям ҳастай, лёнам ҳастай. Ина и лёнма я? Лёнам ҳамин нарх. Дер накунед, беҳтарин паплино. Ино 200 будан, 220 будан. ҳозир 180. бо арзон мешава агар чандта гиред. ира бинед чихе хушрӯ. Ина диде аҷоибот. ҳамаш материалои фасонан, ҳамаш новинка. Болорам ҳамин нархай? ҳозир қисми болорам нишон метиҳам. бинед чихе интихоб бисёрай. барои авай баҳазур тамошо кунед, интихоб кунед. рақамҳои мо дар рӯи экран ҳастай. ватсапда бан нависед. ина бинед ҳамаи ҳамино материалои новинкаян. хеле гуфтам дар иҷои лёнам ҳастай. баланди бадай ба фикрам ки хушун наомадастай. оно савзу шалакай туркияй то бадизардията клеткай то анамҷара ами нархай. хулоса дӯстони азиз, қафон намонед. анами новинкора дида интихоб кунед.